Ассалому алайкум, ҳамватони азиз. Имрӯз 2 март 2024 сол. Тамошо кунед чӣ хел барфҳои аҷоибот боридааст. Бо назди 8 марти идои модарону апаҳору хоҳаро, агар касе ба чӣ хел падарко, гулҳо, тортҳо, қирсакҳо дар кор бошад, марҳамат ба мо муроҷиат кунед. Худо хоҳад сог саломат ҳамон тӯҳфаҳоро аз номи шумо мерасонем. Рақамон даврае ки ҳастанд бемалол занг зада муроҷиат кунед. Худо хоҳад наздикҳои 8 март омадааст. Шумо ҳам ҳаракатона бинед. Мардони азиз, акнун бошад як барфа тамошо мекунем райони Калхозобода. Тамошо кунед чӣ хел барфҳои беҳтарин боридагӣ. Саломат бошед мардони азиз. Лайк, подпискаро фаромӯш накунед. Дастгирии шумо ҳаракат аймо.